Салом ҳамроҳони азиз. Қаблан мо дар бахши омӯзиши дараҷабандии калибровкаи калибрешини ин модули тарозу гуфтем ва ҳозирам мехоҳем ки ҳамон дараҷабандиро бо шабакаи RS-232 ё ки бо истифода аз HMI яъне экран анҷом диҳем. Яъне як коре кунем ки мо бо ин модул дараҷабандӣ анҷом надиҳем, яъне калибрешн анҷом надиҳем ва истифода аз HMI яъне аз ҳамин HMI ки мо дорем инҷо калибрешнро анҷом диҳем. Барои ин кор мо мерем қисмате аз ҳамин китобчае ки ба мо дода шуда буд, мерем аз қисмати Modbus Communication протоколаш як маълумоти муҳима мебинем ки инҷо чӣ гуфтагиаст. ин маълумот инҷо навиштагист. Мегӯяд ки шумо агар ба ҳамин адресҳое ки инҷо доред, адресҳои 1, 0, 1, 2, 3 ҳамино ки аз каналҳо ҳастанд, ҳар як вазни ҳар як канал ҳастанд, агар шумо қимати сифрра нависед дохилаш, мешавад ҳамон zero calibration, яъне калибрешне ки шумо бо сифр анҷом медиҳед. Яъне ҳамонҷо мо анҷом додем, яъне аввал вазни холиро мерехтем дохилаш ва баъдан он вазна мемондем ва боз вазна менавиштем ки ҳамин чақадар аст. Яъне ҳамон вазни холиро аввал дохилаш мерезед ва дуюм вазна мегузоред ва қимати ҳамон вазна боз мақсад дохили ҳамон мерезед. Мисли ҳамон бо экрани худаш мо анҷом додем. Ина мо чӣ гуна навиштагӣ ҳастем? Ҳамон адресҳое ки мо доштем барои хондан, ҳамон адресҳо ҳастанд. Ягон адреси дигар нест. Мерем инҷа ва оно мебинем ки кадом аст. Яъне мо ҳамон адреси сифре ки доштем, ин 0 1 аз канали якум буд, 0 2 аз 2 3 аз канали дуюм ҳамин гуна мерафт. Ман чӣ кор мекунам? Инҷо бо ҳамин адресе ки ман доштам, ҳамин адресе ки ман вазна мехонам, мерам ва як аз PLC регистр як қимата дохили ҳамин мерезам. Якум ман қимати сифрра менависам. Инҷо сифр мешавад. Ва дуюм бошад бо ҳамон адресе ки ман доштам аз ҳамин канали фарз кунем якуми мо ки 0 буд, сифр буд. Мерам ҳамон қимати вазне ки ман болои ҳамин чӣ мемонам? Болои тарозу мегузорам, ҳамон вазна ман чӣ мекунам? Менависам ба дохили ҳамон регистр. Регистри аввал. Мисли ҳамин ҳамаи регистрҳое ки мо барои 4 канал дорем. Мерем қисмати simulation ва ина мебинем ки мо чӣ дорем инҷа. Ин якум канали мо ҳаст, инам дуюм, сеюм ва чорум канали мо. Инҷа ҳам мо метавонем ки онҳоро фаъол бинем. Ин гуна мегузорем инҷо, то ки он қисмат муҳим нест. Амали калибрешнро анҷом диҳем дараҷабандиро. Ман модули вазна инҷа мебарам, лоцела инҷо мегузорам. Бинед ки аз ман вазн чанд шуд? Ҳудудан наздик ба сифр шуд, манфӣ шудагӣ аст. Ман агар сифрра дохили ин резам, бинед ҳар қиматере ки ман резам мешавад. Аввал сифрра мерезем дохили ҳамин канал. Мегӯем ки шумо ин сифре ки инҷо ҳаст, ин аз регистри PLC. Шумо бирез дохили ҳамин канал. Ин мешавад сифр, ин сифр шуд. Инҷа бинед ки аз ман сифр шуд, чун ин канали якуми ман аст. Сифр шуд. Вазна мегузорем болош. Гузоштам. Ва мегӯям ки ин вазне ки болои шумо ҳаст, фарз кардем ҳудуди чанд аст? 50 пас ин 45 кило ҳар шикли аст. Ва ина калибрешнро мерезам болои ҳамин чиз. Ман калибрешн анҷом медиҳам. Бинед ки вазни ман 45 шуд. Инҷо ҳам аз ман 45 шуд. Вазна мегирем, мешавад сифр, боз мегузорем, мешавад 45. Чӣ гуна шуд калибрешнаш, дараҷабандиш анҷом шуд. Мерем канали се. Ин канали се. Сеюм канал. Сеюм каналам бинед аз мо сифр аст. Ҳозир 0.7. Омад 0 шуд. На, инҷо хатост. Ман ин мекушам аз инҷо. Канали дуюм рафтем, канали сеюм. Инҷо бистед. Канали сеюми мо бинед сифр аст. Сифрам дохил резем, ягон тағйир намешавад. Вазна мегузорем болош ва мерем
чикор мекунем? Мисол мегем ки ин вазне ки аз шумоаст 70 кг. хоб ҳозир мо 70 дорем. Ё ягон вазни дигар мегирем ки омехтаношем мешавад. Фарз мегирем ин 18 кг аст. қабул ва калибрешин анҷом медиҳем. Бинед ки аз мо 18 шуд. Инҷо ҳам 18 шуд. баҳси қиматҳое ки инҷо ман 1800 дорам, ино аз баъзи ҳамон бигем аздае ки мо мегузорем. Вазна мегирем, мешавад 0 мегузорам, мешавад 18-и 0 вазни сабуктар мегузорам. бинед ҳудуди 36. 36. хоб ин буд аз бахши калибрешин, ҳамон дараҷабандӣ бигем модули тарозу. Ва боз мо як чизи дигарам инҷо ёфтем ки дар бораи як қисми аз муҳим буд. Яъне ин адресҳо, ин суроғҳое ки ино мегӯяд ки ҳамин адресе ки мо дорем тадриҷан бораи каналҳо ҳастанд. Ин канали якум, инам дуюм, инам сеюм ва инам чорум. Мегӯяд ки адреси 16-17 аз канали якуми шумо агар бити аввалаш 1 шавад, яъне шумо семплинг эррор доред. Яъне замони хондан модули шумо нахондааст, қиматҳои гуногун дорад ва шумо эррорро мегиред. Яъне мисол агар фарз кунем датчики, ҳамон тенза датчики мо, ҳамон лоудсели мо васл набошад, мо ҳатман ҳамин якум битша чӣ дорем? Эррор дорем. хоб агар дуюм бити шумо 1 шавад, яъне ин оверфлоу, вазни зиёдӣ болош монда ва тарозуи шумо шикастагӣ аст. дуюм бит. Агар сеюм бит шавад, модули шумо иштибоҳ хонда истодааст, яъне модул як камбудие ки дорад. хоб ҳамин гуна боз барои канали дуюм дорем, сеюм ва чорум. хоб ман инҷо бо ин модбасполам иртибот дорем, яъне ҳам ба шабакаи 232 ва ҳам бо 485 ба якдигар иртибот дорем. Ба ҳамин модул иртибот дорем. хоб мерам ман инҷо ва ина мебинем. хоб аз ман инҷо ҳастанд, error values инҷост. хоб ман ина мебарем. инҷо sampling value, ҳамон қимате ки мехост. Фарқияти ин қимат аз ҳамон вазн дар он аст ки sampling value дар тарозуҳо ин як бузургӣ, бигем ададе ки вақте ки шумо мехонед аз аналог ба диҷитал онро табдил метиҳад, ин ҳамон адад аст. Аммо вақте ки шумо вазнро ки дақиқ мехонед, ҳамин адад бо ягон дараҷабандӣ мешавад, ба шумо дақиқтар мақсад намеон дода мешавад. Қиматҳое ки инҷо бинед қиматҳои гуногун аст, аммо мо инҷо вазна дуруст мехонем. Яъне фарқ мекунад. Дар асл қиматҳое ки дохили ҳамон модули шумо ҳасту қиматҳои ҳақиқӣ ки шумо аз вазн мегиред, ино фарқияти калон дорад. хоб инҷо бинед канали якуми ман 0 аст, канали дуюми ман 1, канали сеюм 0, чорумам 1. Яъне мо аз инҷо мефаҳмем канали дуюм ва чоруми мо модули лоудсел пайваст нестанд. Ин пешам гуфтем ки мо фақат 1-3-ро истифода кардаги ҳастем. хоб ман канали якума боз лоудселша фарз кунем симаш мекунад ё худаш ҷудо мекунам. Якум канали морам бинед ки 1 шуд. хоб аз модбасполам инҷо метавонед бинед ки аз ман якум бит, иноро ман бити мондам. Якум бити мо аз ҳамин каналҳои адресҳои чанд буд? 16-у 17. Ин 16-у 17 аст. Ман инҷо бинед ки ин 16, 16-у 17 сар мешавад. 16-у 17-и ман ҳам бигем 18-у 19-и ман охирон бит мо аз охир ҳисоб мекунем. Охирин бити ман 1 шуд. ман васл мекунем. бинед ки ҳамон эрроре ки аз мо буд рафт шуд. Инҷоам рафт шуд. Ин будам дар бахши оне ки шумо метавонед ки ин эррорро истифода кунед ва мисол замоне ки лоудсели шумо аз кор меафтад, баъд эррор медиҳад, як хатои медиҳад ки шумо лоудселтон хоб ба симаш пайваст нест ё ки ягон иштибоҳ дорад.